салом дӯстон, бозии аввали марҳилаи полуфиналии Лигаи Чемпионҳо бо иштироки Бавария ва Реал Мадрид ҳам доир гардид. Дастаи шоҳона тавонист мусовиро дар сафар ба қайд гирад ва бозӣ барояшон осон нагузашт. Ҳар ду даста то охир талош мекарданд ва акнун мухлисон бесаброна бозии ҷавобиро интизор хоҳанд шуд. Рақобати ҷавобӣ як ҳафта баъд дар Сантьяго Бернабеу доир мешавад. Дар ҳафти дидор бисёр бархурдҳо буд ва ҳайронкунанда нест. Ин полуфинали мусобиқаи бузургтарини аврупоӣ мебошад. Мадридиҳо ба назар аз натиҷа розӣ нестанд ва баъди бозиам нофаҳмоиҳо ба чашми рӯзноманигорон расидааст. Навори имрӯза дар ин бора хоҳад шуд ва ҳамзамон интервюи мураббиёну бозингаронро манзуратон мегардонем. Зери навор ба таври максималӣ лайк гузоред то наворҳои ҷолиби футболӣ бештар ба нашр барояд. Обуна шавед, мо бошад рафтем. Футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TAJFUT. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дар қисми аввал мо ҳимояи қавӣ мекардем, аммо бо шиддати паст ва дар қисми дуюм вақте ки мо дар ҳисоб қафо мондем, каме бештар фишор меовардем. ҳис мекардем ки мо бароат ҳастем, аммо шиддат намерасид. Мо бозиро хело хуб анҷом додем. Дар ин муқовимат баробарӣ ба қайд гирифта шуд. Ана дар пеш бошад 90 дақиқаи хело ҳам муҳим барои мо боқӣ мондааст ки ҳамагӣ барои баромад ба финал дар иҳотаи мухлисони хеш талош мекунем. бозӣ мушкил буд. Реал дастаи қавитарини олам мебошад ва ғалаба кардан муқобили онҳо ҳатто дар майдони худамон мушкил аст. Бозингарони футболи зебо ба намоиш гузоштанд. Бозие ки ман онро интизор будам. Каме саҳолкорӣ доштем, вале набояд таслим шуд, зеро бозӣ дар Мадрид аз инам мушкилтар мешавад. Бояд футболи худро мо нишон диҳем. Ман омодаам ва даста низ тайёр аст. Ман аз рӯзи аввал то охир ҳама қувваамро барои комёбии Бавария мебахшам. Ман ба Бавария барои ҷомҳо омадам. Имрӯз мо бозии хуб гузарондем, вале бояд дар сафар аз инам беҳтар бошем, то ин ки исбот кунем ки мо фаворит барои қаҳрамонием. Агар мо дар Мадрид пирӯз шавем, финал мемонад ки мо ҷоми бузургтаринро болои сар бардорем. Албатта дар Бернабеу бозӣ осон намешавад, вале дар ин мусобиқа ҳама бозиҳо мушкил ҳастанд. Ин лигаи қаҳрамонҳо аст. мусовӣ барои мо даҳшат нест. Моро набояд нодида гиранд. Мо шонси калон дар бозии ҷавобӣ дорем. Имрӯз мехостем ки бо ғалаба баргардем, вале мусовӣ бо Бавария низ натиҷаи бад нест. Дар Бернабеу ҳамаш тағйир меёбад. Мо аз мухлисон танҳо дастгирӣ металабем ва барои хурсандиашон ҳама корро мекунем. Ман мехоҳам боз қаҳрамон шавам ва ин имконияти олӣ мебошад. акнун оиди ҳодисоти баъди бозӣ бо Бавария рухдода ҳарф мезанем. Карло Анчелоти ором буд ва ӯ бо ҳар як бозингар суҳбате гузаронидааст. баъзе футболбозон асабӣ ва аз натиҷа норозӣ буданд, бахусус Винисиус, ки бо характери вазбини худ машҳур шудааст. ҳамлагари бразилиягӣ аз дарки бозии нимҳимоятгарон бахусус Камавинга розӣ набудааст ва ин норозигӣ то ба хархаша байни онҳо оварда расонид. ҳамдастаҳои дигари онҳо ҳолатро дарҳол ором кардаанд ва президенти даста Флорентино Перес бо Винисиус дар танҳоӣ ҳам суҳбат кардааст. Манбаъҳои дохили даста хабар медиҳанд ки Винисиус аз бозии қаблии Камавинга ва ҳунари он норозӣ будааст ва ин то ба баҳс байни онҳо оварда расонидааст. аз рӯйдодҳои баъдии даста хабаре расонаӣ нашудааст ба ҷуз бархе аз кадрҳое ки аз баҳси футболбозон ба нашр баромад. ба ақидаи шумо кадоме аз ин ҷуфти полуфиналӣ ба финали Лигаи Чемпионҳо роҳ меёфта бошад? Бавария ё Реал Мадрид? ҳатман фикратонро дар комментария қайд карда обуна шуданро фаромӯш насозед. хайр дӯстон.